клуби футболи Абдишата аз шаҳри Канти Қирғизистон. Ин дастаро дар қитъаи Осиё намешиносанд, ҳатто дар Осиёи марказӣ ҳам. ӯ аввалин қадамҳои худро дар мусобиқаи байналмилалӣ бо номи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё имсол дар соли 2023 гузошт. баъди қуръакашӣ шудани дастаҳои Осиёи марказӣ дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аз Қирғизистон на алаи овозадору на олғаи бо таҷрибаи солор ва на дордою на нефтчии сермухлисро нои дастаҳои иштирокдор намебинем. аммо номи клуби футболи Абдишата дар қатори сеюми дастаҳои Осиёи марказӣ дар гурӯҳи И яке пайдо шуд. Абдишата чемпиони нави Қирғизистон ва соҳиби ҷоми ин кишвар дар соли 2023 мебошад. мутахассисони футболи Осиёи марказӣ ва ҳам кулли Осиё ба ин дастаи нав эътиборе надоданд. пешгӯиҳо ҳам карданд, ки Равшани Кӯлоб ва ё Алтин Асир пешгоми ин гурӯҳ мегардад ва ба бозиҳои нимниҳоии минтақаи марказ мебарояд. Равшани Кӯлоб ва ё Алтин Асир ҳам ин дастаро нодида гирифтанд. Абдишата ҳамаро дар ҳайрат гузошт. пешгӯиҳо ҳам ғалат баромаданд. баробари шурӯъ шудани бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар симои Абдишата мо як дастаи сайқалёфтаро бо сабку усули бозии хуб дарёфтем. Абдишата аз куҷо пайдо шуд? шаҳри Канти Қирғизистон. он аз пойтахти ин кишвар шаҳри Бишкек 20 километр дуртар ҷойгир шудаасту аз фурудгоҳи байналмилалии Манас 45 километр масофа дорад. ин шаҳр аз сатҳи баҳр ҳамагӣ 742 метр баландтар мавқеъ гирифтааст. ривоят мекунанд, ки номи ин шаҳр аз қанд гирифта шудааст, зеро ин ҷо дар гузашта корхонаи қандбарорӣ ё шакарбарорӣ сохта буданд. аммо шояд ин хато асту мисли дигар шаҳрҳои дар таркибашон калимаи ифодакунандаи шаҳр Канд гирифта бошад. Канд соли 1928 асос ёфтааст. ба вилояти Чуй мансуб асту соли 1985 шаҳр эълон шудааст. тибқи саршумори аҳолӣ дар соли 2017 дар Канд 26567 нафар зиндагӣ мекунанд. бо шаҳре, ки дар он дастаи Абдишата таъсис ёфтаасту бозиҳояшро дар варзишгоҳи 1500 нафараи марказӣ мегузаронад, шинос шудем ва шурӯъ мекунем дар бораи даста. Абдишата аслан номи корхонаи истеҳсоли нӯшокиҳост, ки клуби футбол ин номро ба худ гирифтааст. ҳамон корхонаи шакарбарорӣ ба истеҳсоли нӯшокиҳо табдил шуд. маъмулан даста як корхона аст. ба варзиш ин корхона таваҷҷӯҳи зиёд дорад ва дастгирӣ менамояд. клуби футболро соли 2000 таъсис дод ва ин даста мусобиқаро дар минтақаи шимолии лиги якум шурӯъ кард. аввалин бозиашро бо Боо Тереки Талас барпо намуда бо ҳисоби 3-1 ғалаба кард. дар бозии ҷамъбасти мавсими лиги якум дар бозии ҳалкунандаи тақдирсоз барои рохат пайдо кардан ба лигаи олӣ аз дастаи Руор Гвардия шикаст хӯрд ва ҷои дуюмро гирифт. соли 2002 Абдишата сабку услуби сифати бозиашро беҳтар кард ва дар бозии муҳимтарин Барлуч Алтинтала пирӯз гардида ба лигаи олӣ баромад. роҳи ин даста баъд аз ин бо ҳунарнамоии рангинаш нои дастаҳои лиги олӣ ҳамвор шуд. ба ин даста мураббиёни зиёде ҳамкор буданд. пеш аз оғози мавсими соли 2006 Александр Калашников, собиқ бозигари дастаи Спартаки Москав ва Локомотиви Москав, сармураббӣ таъин шуд. мутахассисе, ки пештар Кими Карасуужаштик Ак-Алтинро дар чемпионат роҳбарӣ мекард, аз ҷануби мамлакат ду бозигари умедбахш Хуршид Лутфуллоев ва Бакит Маматовро овард. дар хати ҳуҷуми Абдишато Вячеслав Пряшников, ки ниҳоят зарбаи сахт дошт, роли калон бузид. ба ҳамин тартиб
Абдиш Ата аз як мавсим то мавсими наи футбол ҳаятро пурра мекарду мавқеашро дар чемпионати Қирғизистон беҳтар менамуд. аз соли 2006-2009 Абдиш Ата пайваста дар ҷадвали ниҳоӣ ҷои дуюмро ишғол менамуд ва баъдан солҳои 2014 ва 2017 низ ин дастовардашро такрор кард. соли 2018-ро Абдиш Ата дар ҷои сеюм анҷом дод. ниҳоят ин даста ба яке аз дастаҳои беҳтарин мубаддал гардид. дар назди худ фарм клубҳоро низ ташкил кард. лақаби пивопазон ё кантиҳоро ба худ ихтисос додааст. соли 2022 аввалин бор унвони чемпиониро сазовор шуд. Абдиш Ата аз 27 вохӯрӣ 18 ғалаба ба даст оварда 6 мусовӣ ва 3 бохтро дар омораш сабт кард ва ба дарвозаи ҳарифон 62 гол зада аз дарвозааш 16 тӯб гирифт. ин рекорд ба ҳисоб меравад. аз ҳама бисёртар гол заду аз ҳама камтар гол хӯрд. аз ҷои дуввум дастаи алай Абдиш Ата 9 имтиёзи бештар ба даст овард. ду нафар ҳамлагаронаш Атай Ҷумашев ва Эрнест Батирханов бо 14 голӣ дар зинаи сеюми нишонзаноҳои беҳтарин мавқеъ гирифтанд. ин аз 26 бозӣ буд. ҳоло нишонзани беҳтарини соли гузаштаи чемпионати Қирғизистон Эммануэл Ягли Ганагӣ ки ӯ ҳам аз 22 бозӣ 14 гол зада буд ба дастаи Абдиш Ата гузашт. дар ин даста Михайло Калугин аз Украина, Марсел Исламкулов аз Қазоқистон, Илya Кожухар, Темур Мустафин, Сергей Сканян ва Платон Шоц аз Русия ҳузур доранд. Эммануэл Ягли Ганагӣ ҳам аз бозигарони аҷнабии ин даста мебошад. ба дастаи Абдиш Ата Ислом Ахмедови Ӯзбекистонӣ, яке аз мутахассисони машҳури Конфедератсияи футболи Осиё ва Федератсияи футболи байналмилалӣ машқ медиҳад. ӯ устоди аксари мураббиёни Осиёи марказист. Ислом Ахмедов аввалин маротиба бо Абдиш Ата соли 2011 фаъолиятро оғоз кард. сипас аз даста рафту бо соли 2012 баргашт. ҳарчанд дар расонаҳо ҳоло менеҷери ин даста Абдураҳмон Арикан ёд мешавад, аммо дар бозиҳо мо боз ин мутахассиси ӯзбек Ислом Ахмедовро мебинем, ки вазифаи сармураббигии Абдиш Атаи Кантро ба дӯш дорад. 21 сентябри соли 2023 Абдиш Ата нахустин гоми худро дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё мегузорад. варзишгоҳи Долон Омурзакри шаҳри Бишкек бозиҳои байналмилалии ин дастаро истиқбол мегирад. Алтин Асири Туркманистон ки соли 2018 то ба финали бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баромада буд, ба меҳмонӣ омад то Абдиш Атаро имтиҳон кунад.
абдишата дар ин вохӯрӣ алтин асиро моту маҳбуд кард. дастае ки дар осиё машҳуру маъруф аст ба бохт рӯбарӯ гардид ва бо сари хам майдонро тарк гуфт. кантиҳо ба дарвозааш 3 гол заданд. нимаи аввал бекушодани ҳисоб анҷом ёфт. дар дақиқаи 48-ум Кайрат Ҷиргалбек ҳисобро боз кард. дар варзишгоҳ ҳамагӣ 1505 нафар мухлис ҳузур дошт. Магомед Узденов муаллифи голи дуввум шуду узви дастаи мунтахаби Қирғизистон Эрнест Батирханов бо голи сеюми задааш Алтин Асирро торумор кард. баъди ин ғалаба дар бораи Абдушата фикрҳо дигар шуданд. дар бозии даври дуввум ба меҳмонии дастаи дуввуми Туркманистон Марви Мари омад. Абдушата дар сафар ҳам ҳамтон надошт. бо голи задаи Гочназаров дар дақиқаи 25-ум дар нимаи дуввум бо голи Кайрат Ҷиргалбек ҷавоб гардонид ва имтиёзе ба даст оварда аз ду бозӣ ба ҷои аввал баромад. ин голи дуввуми Кайрат дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё мебошад. Случайного ничего не бывает. В любом деле. В футболе тоже случайностей не бывает. Футбольный клуб Абдушата, чтобы собрать эту команду, приложила достаточно много усилий. И мне как тренеру просто сильно повезло. Сильно повезло, что я имею в составе команды таких классных футболистов, которые сегодня есть. Поэтому единственное, что бы я хотел пожелать в первую очередь своим ребятам, чтобы они в этих играх на Кубок АФК показали, на что они способны, что они умеют играть. И до сегодняшнего дня я очень доволен прогрессом. он ки ба Алтин Асир нишон дод ва ё бо тарҳи дигар. По сегодняшней игре я уже еще вчера сказал на пресс-конференции предыгровой, что Равшан Куляк очень интересная, сильная команда, в составе которой играют яркие индивидуальные футболисты. И мы ожидали, что будет очень напряженная, интересная игра. Но, в принципе, мы сегодня стали свидетелями именно того, что вчера мы как бы предсказывали на сегодняшнюю игру. Результатом, конечно, мы очень довольны. Другого и не может быть. Я очень благодарен той самоотдаче, которая сегодня была со стороны футболистов нашей команды.
Они до последней минуты держали себя в руках, очень выдержанно, ну и добились нужного результата. Такие матчи легкими не бывают. дар бораи дастаи Абдушата ба шумо Аловиддин Буриев ҳикоят кардам.